фаъолияти нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ки дар масофаи наздик ба маҳалли зисти мардум ҷойгиранд боиси нигаронии сокинон шудааст. чунин нигарониҳо баъди таркиши ахир дар яке аз чунин нуқтаҳо ки боис ба марги як зан шуд бештар садо медиҳад. ана пеши рода заправка мондагиян ин мумкин нест. пеш дур буд айра ина халқ мегзара одамо гузаштестиям худо нишонатия тарки шава. бо вуҷуди чунин огоҳӣ баъзе ронандаҳо барои таъмини автомобили худ бо маводи сӯхт бо мусофирон вориди нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ мешаванд. вақте ки мисол бисёр ма мерам худам шахсан мушоҳида мекунам дар оне ки мисол дар ҳамин маршрутҳо свор меша меравад ҳамун мусофирҳо дар даруни маршрут меравад газ заправка и айрӯи ягон нуқтаи назари бехатари риоя кардан накардан барое ки мумкине ки ягон воқеа бишавад ки дар ҳамун маршрут мусофирҳо зарар мебинанд. нақзи меъёрҳои бехатарӣ на танҳо дар душанбе балки дар дигар манотиқ низ ба назар мерасад. ин сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров солҳост талош дорад то нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ аз назди манзилаш кӯчонида шавад. деворе ки 20 сантиметр ана ҳамин медорад. ин тараф ҳавли ман, он тараф заправка. 20 сантиметр якта ғишт. ман инҷава танӯр шинонда наметонам. дегу оштон монда аловкада наметонам. мана ягон ҷои чуқури кофта, ягон лаби чуқури кофта наметонам. чунки чуқуриваям газ пур мешад вай кафиданаш мумкин. ин ҳар ду рӯз ба якбор инҷа заправка мекунанд. солярка, мана бензин, газ мебиёд, мошинаҳои газ мебиёд, заправка мекунанд. инҷава тамоман нафас кишида намешад. тамоман намешад. мо дару тирезаҳои сахт мекунем. ҳамин хел бӯи ғализ мешад ҳавлӣ. тамоман истода намешад. мана бачаҳом, невараҳом бозика мегардад ҳавли ва. ин хатарнок. ман шабу рӯз хавотир. дар ҳоле ки сокинон аз бетаваҷҷӯҳии масъулон ва ронандагон мегӯянд, худи онҳо вуҷуди чунин мушкилро на ҳамеша эътироф мекунанд. гав мезанам мефурӯям, онда мефаҳмидагиш мефаҳма, нафаҳмидагиша намезанем. мегӯем ака то капот дана бардори вай накини иҷозат нест. ҳаво ҳам бо ҳаво гарм шудесай хатарнокай. барои бехатарӣ ҳатман бояд бифурӯям. ҳатман бояд бифурӯям. ман хашам мебуд. ҳатман бояд бифурӯям. ин барои бехатарӣ ҳар як инсон. ҳама вақт мо ки омадем заправка мегӯем ки барҳама дарор авимонем бифурӯем багажа дагина капотам эълон мекунем ки баъд моро заправка кунем. ин ҳолати бехатарӣ. масъулони кумитаи сохтмон ва меъморӣ риояи масофаи пешбинишуда миёни нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ва маҳалли аҳолинишинро ҳатмӣ медонанд. барои мисол агар масофа аз нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ бо резервуари зеризаминӣ бошад, агар бояд ҳатман аз бинои истиқомати ҷамъиятӣ на камтар аз 25 метр масофа бояд дошта бошад. ё ин ки дигараш агар масофа аз нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ бо резервуари рӯи заминӣ бошад, агар намуди А-ю Б ҳаст, намуди А ин гунҷоиши аз 20 куб зиёд, аз 20 метри куби ва намуди Б-аш гунҷоиши аз 20 метри куб камтар аст. дар ин ҳолат ба ҳамин намуд бино, яъне бинои истиқомати ҷамъиятӣ 50 метр ва мутаносибан 40 метр пешбинӣ гардидааст барои А ва Б. дар ҳолате ки агар бағайр аз намуди нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ бо якчанд намудҳои сӯзишворӣ кор кунад, агар бо гази моеъ ё умуман бағайр аз сӯзишвории моеъ инчунин газам агар пешбинӣ шавад, дар ин ҳолат аллакай масофаҳои мазкур то зиёдтар мегардад. мушоҳидаи хабарнигорони радиои озодӣ нишон дод ки чунин меъёрҳо на ҳамеша риоя мешаванд. бо гузашти 13 рӯз ҳанӯзам осори таркиш дар ин нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дида мешавад. мақомот ҳанӯзам дар робита ба он ки касеро муҷозот додааст ё на хабаре нашр накардааст. солҳои охир дар тоҷикистон ҳодисаи сӯхтор дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ зиёд дида мешавад ва борҳо дар расонаҳо низ бозтоб ёфтааст. ҳар замоне ки чунин ҳодисаҳо рух медиҳанд, мақомот мегӯянд нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ бояд аз маҳалли аҳолинишин дуртар бунёд шавад. аммо тавре дида мешавад дар баъзе ҷойҳо
фосилаи пешбинишуда байни нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва манзили сокинон риоя нашудааст. алишер зарифӣ, шалои абдулло, озодӣ, душанбе.